пахтакорони шаҳру навоҳии вилояти Суғд соли равон ба кишти пунбадона 2-3 рӯз дер карданд. Сабаб боришоти пайдарпаи моҳи апрел мебошад. ҳоло мавсими киштукор дар 7 ноҳияҳои пахтакори вилоят бо маром идома дорад. дар бригадаи рақами 4 участкаи ёва хоҷагии деҳқонии ба номи Ҷаббор Расулови ноҳияи Бобоҷон Ғафуров имсол бояд дар майдони 60 гектар кишти пунбадона гузаронда шавад. аз ин миқдор шурӯъ аз оғози кишт то имрӯз наздики 20 гектар иҷро шудааст. бино ба иттилои масъулин эҳтимол меравад ки кишти пунбадона то санаи 20 апрели соли ҷорӣ пурра ба итмом расонида шавад. аз сабаби ин боришҳои бисёр шуда мо 2 рӯз аз соли гузашта нисбатан қафотар кора сар кардем. имрӯзҳо коро ҳамаша ташкил кардаги техника ҳамаш вобаста зембе коркарос имрӯз кишта 20 гектарша тамом мекунем бо 40 гектари боқимондаш мемонад. масъулин гуфтанд ки ҳоло дар бригадаи рақами 4 участкаи ёва тамоми техникаҳо пурра ба кишти пунбадона ҷалб гардиданд, зеро бо истифода аз боду ҳавои мусоид давоми ҳафтаи равон бояд кишти пахта сари вақт ва дар сатҳи зарурӣ ба роҳ монда шавад. мавсими киштукор дар шаҳру навоҳии пахтакори вилоят аз даҳаи охири моҳи март оғоз шудааст. аммо боришоти пайдарпаи оғози моҳи апрел кори деҳқононро то ҷои душвор намуд, зеро дар паи баланд шудани намноки онҳо ба кишти пунбадона дер карданд. дар ҳамин ҳол аз сароёси кишоварзии вилояти Суғд ба мо иттилоъ доданд ки тибқи маълумотҳои оморӣ аз оғози мавсим то имрӯз дар майдони 13800 гектар кишти пунбадона гузаронда шудааст. ин нишондод 23,4% дурнамои пешбинишударо ташкил медиҳад. бино ба иттилои кишоварзон дар як рӯз пахтакорони вилоят дар майдони наздик 2000 гектар кишти пунбадонаро гузаронда истоданд. таъкид гардид ки соли равон дар майдонҳои кишти вилоят тибқи дурнамо бояд ҳамагӣ дар майдони 59000 гектар кишти пунбадона гузаронда шавад. ҳоло дар шаҳру ноҳияҳои Ашт, Бобоҷон Ғафуров, Зафаробод, Маҳчо, Конибодом ва Ҷаббор Расулов кишти пунбадона идома дорад. истифода аз боду ҳавои мусоид деҳқонон ҳаракат доранд ки то даҳаи аввали моҳи май кишти пунбадонаро анҷом диҳанд. ҳоло бошад асосан навъҳои Хуҷанд 67, Ирам, Ориёи, Деҳқон бо Флеш, навъҳои туркӣ кишт карда истодаанд. пахтакорони бригадаи рақами 4 участкаи ёва соли гузаштаи 2022 аз 60 гектар замини кишт беш аз 250 тонна пахта ҷамъоварӣ карда ба хирмани давлат супориданд, яъне нақшаи пешбинишударо бар зиёд иҷро карданд. соли равон низ деҳқонони ин хоҷагӣ кӯшиш доранд ки дурнамои пешбинишударо сари вақт ва бар зиёд иҷро кунанд. гузориши Фарзона Шамсиева, Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоотии Хабар.